Вақти раҳ мегардан, ами думбаи куни зан ҳам хеле меҷима. Ова чӣ фоида дора сатри? Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мега, замоне мешавад, ки умматҳои ман, мега, либоси ба бар мекунанд, мега, ки ӯ либос, мега, ҷавобдиҳандаи сатр нест. Шояд ами замони моя мегуфт. Курта доранд, аними платья ҳози модашудагиай, ҳамоа дар ҳисоби курта дохил мекунанд. Ман фикр мекунам, ӯ курта нест, ӯ либос нест. Либосе ки зинат меша, либосе ки узви бадани зана маълум мекунад, ӯ либос нест. Зан либос мепӯша, ки пеши бари ӯ пинҳон бошад. Зан либос мепӯша, ки узви бадани ӯ пинҳон бошад. Чӣ гуна ӯ либос буда, синаи ӯ бар ало маълумай, думбаи ӯ бар ало маълумай, ишками зан, ки дута сета таваллуд кард, сус меша, меҷумба, бар ало маълумай. Чӣ ӯ либос бошад, чӣ не? Ҳазрати Фотима разиаллоҳу анҳо дар тобистон то 60 градус Арабистон гарм буд. Ӯ ҳазрата ба ҷуз шавҳарушу падаршу ба касе дидагӣ набуд, аммо дар ҳамин гармиҳо ба ҷуз чодари пӯшидааш куртаи бахмалин мепӯшид. 60 градус гармида ӯро касе намедид, дар дуруни хона куртаи бахмал мепӯшид. Мо як паплини тунукака мекунем, бо ӯро чӣ кор кардем? Платья кардем, ай ду параи доман чок кардем. Ӯ чӣ фоида дора барои зан, чӣ пӯшидани ҳамун либос боша ё на? Ин гуна занҳоя, ман фикр мекунам, мусулмон гуфтан забони инсонӣ намегардад. Уно тоҷиканд. Агар ҳози ҳавоя дарушон гӯӣ, ки ту мусулмон нестӣ, бовар кун, мезана, мекушата. Не ки худаш бехабара, ки айраҳи шариат тамоман дур шудагиай. Ӯ сатре ки дар сарша, ӯ сатр ҳаргиз нестай. Сатр барои пӯшонидани зинати гардантай, барои пӯшидани анами фарзҳое, ки Аллоҳ дар Қуръонаш гуфт. Ӯ чӣ гуна сатрае, ки ту ҳам хел маҳкам карди, гирди гардану тов додӣ, гардани борикат маълумай? Як шарфа мегири, мепӯшони, шарф ҳама ҷо тофтеса, гарданот чӣ гуна гӯшпор дорӣ, маълумай. Ва сатра, ва сатр нест, вай тамоман дар сатр дохилам намешавад. Мега, ки барои бадане, ки ту ӯра соябон бояд кунӣ, соябонат ҳиҷоб аст. Ин ҳаргиз моли арабу Эрон нест. Хушбаҳоли арабу Эрон, ки чандин солҳо аз мо шумо пештар ислома дард ёфтану пӯшондан заношон худошона. Имрӯз вақти мо мепӯшонем, мегӯянд, ки моли араба. Ин ҳаргиз моли араб нест. Ин пӯшонидани ҳиҷоб яъне сояи бадани зан аст, то ин ки ларзиши ҳамун думбашаву синашаву дигарша марди номаҳрам тамошо накунад. Бо ҳастан хоҳарҳои ҳиҷоб мепӯшанд, ҳамчунон тангай, ба монанди ҳамун куртаҳои гуфтагӣ. Аммо хоҳаро, модаро, он чизе ки шуниде, ҳар ҷое ки мебине, ин гуна занҳоя қарзай дар гардани мову шумо расонидаанд. Хоҳ ӯ хоҳармонай, хоҳ ӯ фарзанд моянай, хоҳ ҳамсояяй, хоҳ келини ҳамсояй, хоҳ духтари худмонай, бояд ки мо расонем. Мега: бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Худованди мутаол дар Қуръонаш: я аюҳаллазина қу анфусакум ва аҳликум наран. Эй ононе ки, мега, имон овардед, худ ва хонаводаатонро аз оташи ҷаҳаннам бираҳонед. Раҳонидани оташи ҷаҳаннам ҳаминай. Ҳар чизе ки мо шунидем имрӯз, пӯшидани ҳиҷобу сатр фарза, бояд мо ба дигарон бирасонем. Имрӯз гуфтем, ҳукми шавҳар воҷибай, ҳурмати шавҳар, имрӯз бояд ба дигарон бирасонем. Имрӯз як марди мо зан мегира, 10 зани дига ин занҳо васваса мекунад. Аммо ҳол он ки Аллоҳ худ дар Қуръонаш мега, зан бигире дута, сета, чорта. Замоне мешавад, ки ба сари ҳар мард 50 зан вай мешавад, туғрӣ мебиёяд. Дар ӯ замонҳо, Худо гӯя, ки мо шумо Худованд дар ӯ замон халқ накард, чӣ кор мекардем? Ӯ хубию ӯ хушие, ки аз ҷониби шавҳар ба мо мерасад, барои чи мо танҳо мехоҳем ҳавай аймо бошад? Занҳое ҳастанд, ки калонсол шудиан, дар 40, 50, дар 30 рафтагиан, шавҳар надоранд ва ӯям мехоҳанд ҳамин гуна хубиҳое аз ҷониби мардҳо ба онон расад, ва ӯям мехоҳанд шавҳар дошта бошанд, ва ӯям мехоҳанд, ки меҳрубония фаҳманд чия. Ӯ чизе, ки барои худ танҳо дӯст доштӣ, ӯ лоиқи ту намешад дар рӯзи қиёмат. Вақте ки мо пайрави ҳабиби Аллоҳ бошем, оне ки аз паёмбари мо аз ҷониби Аллоҳ монда, бояд мо ӯро ҳурмат кунему, алҳамдулилло, амал кунем. Ба қадари мефаҳмидагӣ, ҳар ҷое ки китобҳо биромада, гире, хоне, ки Худованд худ дар Қуръон мегира, мега, ки зан гире дута, сета, чорта. Аммо бояд ҳамин шавҳароям фаҳманд, ки адл карда тонанд дар байни ҳамин ду занҳо. Имрӯз занҳо мегем, мега, худ насоз хӯронда пӯшонда наметавонад, чӣ гуна зан гирад? Ҳазрати Ёқуб чӣ дошт? Занош фақат лӯлакаҳо мехӯрданд ё куртаҳои рангабаранга мепӯшиданд ё хонаҳои коттедж доштанд? Не, чор хонаи хасӣ буд. Алҳамдулилла, дар телевизор бировардан, тамошо кардем. Хонаҳои заноша диде, чӣ гуна буд, аммо алҳамдулилло, дошт чор зан. Дигар умматҳои пешина ҳамин гуна ҳамин рафтор доштанд. Имрӯз нафси дунё моя ғалаба карда. Камбағалтарини шахса хонаш да меҳмон шав, дастархонаш алҳамдулилло пурра. И беҳтарин неъмата Худованд моро дар ҳамин хел замон халқ кард, ҳамаи неъмата баромон арзонӣ дод. Куҷо буд ӯ маъракаҳои ба ҳамин ёшим? Вақте ман кӯдак будам, ҳамхели маъракаҳо набуд. Фақат мушкилкушо биби сешанбегӣ мегуфтанд, ду ғазал мехондам, ба ҳавай тамом, як афсонаи бобои харкаш, хоркашай, харкашай, тамом. Ҳозир алҳамдулилла, хуш ба ҳоли ёшои ҳозира, ҳар куҷо мешинанд, маъракаи амри маъруф, наҳи мункар. Дар хонадон шишти, диска мемонӣ, ба ҳазир гӯш кардести. Имрӯз олима раиси ҷумҳур иҷозат наметиҳад дар минбар шина, даъват кина, дискош марҳамат, гир, дар хона чин, гӯш кун. Ҳамин қабр омадага чанқае ки хоҳӣ, алҳамдулилло, ҳаст. Дар кадом борае мехоҳӣ, гир, дискамон, гӯш кун. Кадом олим, олимия мехоҳӣ, гир, марҳамат, гӯш кун. Ин неъмати беҳтарин ай, хоҳарон. Замони мо майда будем, падари мо мулло буд, дарвоза қулф мекардан, ба таробеҳ мехонданд. Чӣ қадар азобо буд! Мо мактаб мерафтем, пиёлаҳо дар дасташон, рӯзҳои мо мехӯронданд. Ман алҳамдулилло, таваллудам 71-а, ба ҳамаи умри ёшимон ман ҳамин рӯза дидагиам. Бо мо духтарои мулло гуфта, ҳами хел ҳар рӯз бояд мо доска мебиромадем, ҷавоб медодем, ку ин мулло духтарашо сахт меқапа, чӣ мега ота. Ки алҳамдулилло, хуш ба ҳоли ёшои ҳозира. Аллоҳ мега: «Дӯст медорам бандаи тавбакунандая, оне ки фаҳмиду тавба кард, ман иншаалло бахшандаву меҳрубонам. Аммо вой бар ҳоли инсоне ки фаҳмиду амал накард, боз ҳам давом дод». Мега, дар рӯзи қиёмат, дар як китоб хондем, вақте ки як зану як шавҳар ай дунё мегузаранд, зан дар дунё ҳамчунон меҳрубон буд, ҳамеша ҳурмату иззати шавҳар медонист, медошт. Мега, ҳаргиз, мега, ба сиёҳии чашму қошаш сиёҳӣ намедавон, ҳаргиз ба сафедии рӯш, мега, сафедӣ намедавон. Яъне ки зинат дар дунё зиёд намекард ва монанди занҳои имрӯза қошчинию сирхлавию иноа намекард. Мега, ба хотири рӯзи ахираташ, ки бо ҳамин шавҳараш якҷо бошад. Ва мега, вақте аз дунё гузашт, хабаре ба гӯшаш расид, ки шавҳарат дар Ҷаннатулфирдавс, аммо ту, мега, дар ҷаннати поёнтараш. Баъдан, мега, назди Аллоҳ арз кард. Фариштагона гуфт: «Бираве, ба Парвардигор гӯе, ки ман аму фалон зане ҳастам, ки дар дунё ҳурмати шавҳара воҷиб медонистам, чӣ гунае ки Аллоҳ фармон дод. Барои чӣ ваъдаи Аллоҳ буд, ки ҳар касе ки шавҳари худа ҳурмат мекунад, иншаалло дар ахират ба хотири ӯ ҳурматашу ба хотири оне ки тӯю тамошоҳои инами ҳофизию ва ё, мега, чаман кард, бо шавҳараш дар рӯзи қиёмат мемонад, иншаалло. Барои чӣ имрӯз ман танҳоем, шавҳарам дар дигар ҷо?» Ва мега, вақте ин хабар ба назди Аллоҳ мера, Аллоҳ мега: «Дуруст мега бандаи ман, дар ҳавзи Кавсар, мега, шустушӯиш кине, назди шавҳараш баред». Вақти зана, мега, шустушӯ мекунанд, мега, ба монанди моҳи шаби 14, мега, ҳамчунон зебо меша, ҳамчунон рӯи ӯ нур пайдо мекунад. Ҳаргоҳ, мега, чарх мезанад, аз нури рӯи ӯ, мега, ҷаннат равшан мешавад. Ва мега, вақте ки мегиранд, мега, фариштаҳо, мега, хурҳою ғилмонҳо, мега, ба сӯи шавҳараш мебаранд. Вақте ки, мега, мебина, шавҳараш дар як қасре, мега, ҳамчунон ӯ қаср зебояй, 70 дарвоза дора, 70 минбар дора. Мега, ҳамчунон зебогие ки дар ӯ қасра, мега, зан, мега, ҳайрон мешавад. Вақте медироя, мебина, ки шавҳараш шишта, гирдаш бисёри, мега, ҳамун ва ё чизои ҷаннатӣ, хурҳои ҷаннатӣ, мега, дар атрофшан ҳамчунон зебоянд. Мега, зан ҳайрон мешавад, худ бехабар, ки зинате ки Аллоҳ ба ӯ додай, хурҳои ҷаннатӣ дар пеши ӯ ҳеҷ буданд, ҳамчунон зебогӣ дода буд аллоҳ. Ва шавҳар, мега, андармони ҳаваё буд. Ба нохост, мега, яки чашмаш афтид ба ин зани дунё. Мега, аз ҷой бархест, аз минбар, мега, нигоҳ кард, мега, ҳайрон шид, гуфт: «Худовандо, ин моҳпарӣ, мега, и кӣ боша? И дариҷа чӣ кор мекарда боша? Инам ҳур боша?» Аллоҳ мега: «На, ин зани дунёӣ тия». Мега: «Парвардигоро, зани ман қадар зебо набуд. Як зане буд, ки синаҳош овезон шуда буд, лабҳош сафед шуда буд, қоматаш, мега, хам шуда буд. Мега, ба хотири ту, мега, ба хотири рӯзи қиёмат, аз тарси ман, мега, Ӯ зинатша зиёд намекард.